рушди иқтисоди ҷумҳурӣ аст, ки солҳои охир босуръат рушд карда истодааст. Тоҷикистон дорои мероси ғании таърихиву фарҳангӣ ва захираҳои табиӣ буда, барои ҷалби теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ ба ватанамон иқтидори воқеӣ дорад. Бо дар назардошти омилҳои зикршуда, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи туризмро самти афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҷумҳурӣ эълон намудааст. дуруд биёндагони азиз, нашри навбатии барномаи стратегия аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. Ва мавзӯе ки имрӯз дар барнома таҳлил мегардад, инъикоси рушди имконоти сайёҳии Тоҷикистон таи як соли охир мебошад. моро ҳамроҳ бошед. бо мақсади боз ҳам тавсея бахшидани соҳаи сайёҳӣ, истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда дар ин самт, инкишофи инфраструктураи сайёҳӣ, беҳтар кардани сифати хизматрасонӣ, густариши раванди танзими давлатӣ ва дастгирии сайёҳии дохиливу хориҷӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя дар соҳаи мазкур ва омода кардани кадрҳои болаёқат соли 2017 Кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. Тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз буда, аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳат мебошад, ки инро на ҳама сайёҳони хориҷӣ медонанд. аз ин рӯ барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон ба ҷаҳониён таъсиси Кумитаи махсуси сайёҳӣ зарур буд. Стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, вазъи кунунии соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадафҳои рушди соҳа то соли 2030, самтҳои стратегии рушди сайёҳӣ дар Тоҷикистон бо фарогирии шаклҳои сайёҳӣ, маркетинг ва тарғибот, ба роҳ мондани фурӯш, нигоҳ доштани тамос бо муштариён, нақлиёту сарҳадот ва раводид, иҷозатномадиҳӣ дар соҳаи сайёҳӣ, инчунин имкониятҳои рушди сайёҳӣ дар минтақаҳои ҷумҳуриро дар бар гирифта, низоми мониторинг ва арзёбии татбиқи босамари стратегия муқаррар карда шудааст. дар воқеъ дар соли 2022 дар баробари дигар соҳаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар ба соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардид ва дар самти муаррифии иқтидорҳои сайёҳии мамлакат дар заминаи татбиқи нақшачорабиниҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои солҳои 2019-2022 чорабиниҳои зиёди тарғиботӣ, ташвиқотӣ ва муаррификунандаи симои сайёҳии мамлакат дар дохил ва хориҷи кишвар гузаронда шуданд. Аниқтараш бештар аз 90 чорабинӣ дохилӣ ва байналмилалӣ ташкил ва гузаронда шуд. дар самти мукаммал намудани заминаҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа низ, ки як ба рушди устувори сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам меорад, чораҳои зарурӣ андешида шуд ва бо қарорҳои дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мукаммал намудани заминаҳои меъёрӣ 6 санади зерқонунӣ дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сайёҳӣ қабул ва мавриди амал қарор дода шуд, ки инам барои пешрафти соҳаи сайёҳӣ мусоидат мекунанд. таҳлилҳои оморӣ низ нишон медиҳад, ки шумораи гардиши сайёҳон сол ба сол ба кишвар зиёд шуда истодааст. соли 2022 1 миллион нафар сайёҳ ба Тоҷикистон ташриф овард, ки ин шумора нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3,4 маротиба зиёд мебошад. дар самти мукаммал намудани инфраструктури соҳаи сайёҳӣ низ
чораҳои зарурӣ андешида шуд бо маҳз дар заминаи ҳамкорӣ судманд бо бахши хусусӣ дар соли 2022 100 иншоот ва дар 5 соли охир бештар аз 600 иншоот сохта мавриди истифода қарор дода шуд ки барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ заминаи мусоид мегузорад. стратегия тавассути се давраи миёнамуҳлат ки ҳар яки он 4 солиро дар бар мегирад амалӣ карда мешавад ки дар ин марҳилаҳо ба самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи сайёҳӣ диққати асосӣ равона карда мешавад. Бо мақсади таъмини татбиқи пурраи стратегия нишондиҳандаҳои мақсадноки он таҳия карда шудааст. Нақшачорабиниҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 самтҳои соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла индикатор тарғибу ташвиқи соҳа, пайдо намудани бозорҳои нави ҷаҳонии сайёҳӣ, омода намудани мутахассисони соҳаи сайёҳиро дар бар мегирад. Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегияи рушди сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имкониятҳои сайёҳии мамлакат дар дохил ва хориҷи ҷумҳурӣ, эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ, беҳтар гардидани симои сайёҳии ватанамон дар арсаи байналмилалӣ ва ҷалби сармоя ба рушди инфраструктураи соҳа 91 чорабинии сатҳи миллию байналмилалӣ баргузор намуд. Дар ин давра ду созишномаи байниҳукуматӣ дар самти сайёҳӣ ба имзо расида, шумораи умумии онҳо ба 14 адад расонида шуд. То имрӯз санадҳои ҳамкории сайёҳӣ бо Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Аморати Муттаҳидаи Араб, Урдун, Кувайт, Эрон, Покистон, Шри-Ланка, Швейтсария, Фаронса, Россия, Беларус ва давлатҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ба имзо расида, ҳамкориҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. санадҳои ҳамкорӣ бо Туркия ва Қатар барои ба имзорасонӣ пурра омода гардида, 12 созишномаи ҳамкорӣ бо Хорватия, Ҷопон, Гурҷистон, Нидерландия, Португалия, Кореяи Ҷанубӣ, Арабистони Саудӣ, Малайзия, Миср, Малдивия, Бангладеш ва Фаластин таҳия гардида, корҳои мувофиқатсозӣ бо вазорату идораҳо идома доранд. имрӯзҳо барои ҷалби бештари сайёҳон аз рӯи таҷрибаи байналмилалӣ низ маълум аст ки муаррифии иқтидорҳо дар бозорҳои ҷаҳонии сайёҳӣ аҳамияти калон дорад ва дар ин самт соли 2022 намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат дар калонтарин намоишгоҳҳои байналмилалӣ дар кишварҳои Аврупо, Осиё, Амрико иштирок намуда иқтидорҳои сайёҳии мамлакатро муаррифӣ карданд. ҳамзамон бо мақсади иттилоотонии ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба зарфиятҳои сайёҳии мамлакат низ сомона ва портали миллии сайёҳӣ низ фаъол аст ва ҳамарӯза маводҳои зарурӣ дар он вобаста ба имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон пахш карда мешаванд. аз ҷониби шабакаҳои давлатии телевизионӣ, радиоӣ ва дигар воситаҳои ахбори умма низ маводҳои иттилоотӣ таҳия ва ҳамарӯза пахш карда мешаванд ки инам барои муаррифии ҳарчи бештари иқтидорҳои сайёҳии мамлакат заминаи воқеъ мегузоранд. дар давраи ҳисоботи шумораи умумии сайёҳони хориҷӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардида 999 аз 13000 нафарро ташкил намуд ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2021 сев аз 14 маротиба ё худ 73000 нафар сайёҳ зиёд мебошад. барои хизматрасонӣ ба меҳмонону сайёҳон айни замон дар Ҷумҳурӣ 242 ширкати сайёҳӣ фаъолият менамоянд ки аз ин шумора дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 50 ширкат, вилояти Суғд 43 ширкат, вилояти Хатлон 19 ширкат,
шаҳри Душанбе 112 ширкат ва дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 18 ширкат рост меояд. дар соли 2022 барои дар сатҳи муносиб хизмат расонидан ба меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ 100 адад ва дар зарфи 5 соли охир 600 адад иншооти инфрасохтори сайёҳӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд, ки шаҳри таърихиву зебоманзари Ҳисор яке аз онҳост. самти сайёҳии шаҳри Ҳисор дар соли гузашта, яъне дар соли 2022 дар ҳоли рушд қарор дошт. Вобаста ба ташрифи сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ҳудуди шаҳри Ҳисор зиёда аз 95 000 нафар сайёҳон ба шаҳри Ҳисор ворид гардиданд, ки вобаста ба агар аз рӯи нишондоди умумии ҷумҳуриявӣ гирем, зиёда аз 10% шумораи умумии сайёҳони кишварро ташкил медиҳад. Дар соли 2022 инфрасохтори самти сайёҳии шаҳр куллан яъне дар ҳоли рушд қарор дошт ва вобаста ба сохтмони дигар иншоотҳои самти сайёҳӣ аз ҷумла меҳмонхона, осоишгоҳҳо ва дигар самти яъне хизматрасонии сайёҳӣ сохта ба истифода дода шуданд, ки вобаста ба яъне зиёд намудани ва инчунин пазироии меҳмонони чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ саҳми муносиби худро гузошта истодааст. аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри Ҳисор 5 осоишгоҳ, 2 адад меҳмонхона дар яъне ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар соли 2022 барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ 500 нафар кормандони субъектҳои хизматрасонии сайёҳӣ аз минтақаҳо ва шаҳри Душанбе ба курсҳои омӯзишии кӯтоҳмуддат фаро гирифта шуданд. Бояд таъкид дошт, ки дар ин самт ба роҳбаладони донандаи забонҳои хориҷӣ афзалият дода мешавад. барои муаррифӣ намудани мавзеъҳои сайёҳӣ дар шаҳри Турсунзода роҳбаладон ҳастанд бо забони хориҷӣ, забони яъне ки забони русӣ ва англисӣ метавонанд ки мавзеъҳоро муаррифӣ кунанд. То забонҳои хитоӣ ва арабӣ низ мо роҳбаладо дорем. Дар маҷмӯъ дар соли 2021 5 нафар мо роҳбалад омода карда будем. Дар соли 2022 бошад то 10 нафар омода ҳастанд ва мо тасмим гирифта ҳастем, ки дар соли 2023 аз ҳисоби волонтерҳо, ки мо барои роҳбалад омода намуданд, курсҳо ташкил менамоем ва шумораи роҳбаладонро зиёд менамоем. дар соли 2022 дар шаҳри Турсунзода 17311 нафар сайёҳон ворид гардиданд, ки аз онҳо 763 нафарашон хориҷӣ мебошад. аксарияти онҳо аз давлати ҳамсоя ҷумҳурии Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, Япония, Корея, Қазоқистон, Беларусия ва Германия мебошад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ барои рушди соҳа дар мамлакат, лоиҳаҳои сармоягузории рушди сайёҳӣ аз ҷониби Бонки Осиёи рушд, лоиҳаи рушди иқтисодиёти деҳот аз ҷониби Бонки умумии ҷаҳонӣ, лоиҳаи баландбардоштани рақобатпазирӣ дар соҳаҳои сайёҳӣ ва саноати бофандагӣ ва мусоидат ба ҷалби сармоягузорӣ аз ҷониби Корпораатсияи байналмилалии молиявӣ ва 2 лоиҳаи хурд аз ҷониби Дафтари агентӣ оид ба ҳамкории техникӣ ва рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ шуда истоданд. дар самти фаъолияти рушди сайёҳӣ дар соли 2022 корҳои муайяне ба анҷом расонида шуд, ки ин ҳам бошад бо мақсади ҷалби сайёҳон ба вилоят ва шаҳру навоҳии мамлакат ба шумор меравад. тавре гуфтем, шумораи умумии ширкатҳои сайёҳӣ дар вилояти Хатлон ба 19 адад расида, 27 маркази иттилоотии сайёҳӣ мавҷуд мебошад, ки ҳамарӯза ба сайёҳон хизмат мерасонанд. طبق معلومات‌های مسئولان ساحه به ولایت ختلان در سال 2022 17246 نفر سیاحان خارجی تشریف آوردند. وابسته به ترغیب و تشویق امکانیت‌های ساحه سیاحی ولایت ختلان امروز
дар вилоят сомонаи алоҳидаи сайёҳии вилояти Хатлон бо 3 забон омода гардидааст. Дар баробари ташкил гардидани сомонаи расмии сайёҳии вилояти Хатлон дар саҳифаҳои махсуси сайёҳӣ дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Instagram ва Telegram таъсис дода шудааст, ки мунтазам маълумотҳои ба соҳаи сайёҳӣ алоқаманд буда аз тарафи мутахассисон бо 3 забон ворид карда мешавад. ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқи имкониятҳои соҳаи сайёҳии вилояти Хатлон маводҳои тарғиботӣ, харитаи сайёҳӣ бо забони англисӣ, классери соҳаи сайёҳӣ ва маҷаллаи сайёҳӣ бо забони русӣ, буклетҳо бо 3 забон, феҳристи ҳунарҳои мардумӣ, феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ омода гардида дастраси ширкатҳои сайёҳии ватанӣ гардонида шуданд. ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқи имкониятҳои соҳаи сайёҳӣ дар гузаргоҳҳои сарҳадии 5 поёни ноҳияи Ҷайҳун, айвоҷи ноҳияи шаҳри Туз, дар фурудгоҳҳои байналмилалии Бохтар ва Кӯлоб ва дар қисман шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар умум 27 марказ ва нуқтаҳои иттилоотии сайёҳӣ ташкил гардида ба сайёҳон хизмат расонида истодаанд. Дар марҳилаи якуми нақша чорабиниҳои стратегияи рушди сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бунёди инфрасохтори соҳа бештар гардид. ҳатто дар дурдасттарин ҷамоату шаҳракҳои деҳоти шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо инфрасохтор таъмин гардиданд. дар марҳилаи дуюми нақша чорабиниҳои стратегияи рушди сайёҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон бештар тарғибу ташвиқи имкониятҳои соҳаи сайёҳӣ ба роҳ монда шудааст, ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати тарғибу ташвиқи имкониятҳои соҳаи сайёҳӣ тамоми имкониятҳоро истифода мебарем. ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади дастрасии хусусиятҳои маҷмӯии сатҳи муосири рушди сайёҳӣ бо баҳисобгирии нишондиҳандаҳои фаъолияти давлат доир ба ин соҳа барои баррасии ҳолат ва тамоюли рушди санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, инфрасохтори сайёҳӣ, тайёр намудани кадрҳо, базаи оморӣ, пешравӣ дар бозори сайёҳии дохилӣ ва байналмилалиро дорад. нақшаҳо дар самти муаррифии ҳарчи бештари имкониятҳо сафарбар карда мешаванд дар маҳз дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат, ки дар паёми солонаашон ба маҷлиси олӣ дастур доданд, яъне дар самти зиёд намудани номгӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ, беҳтар намудани фаъолияти ширкатҳои сайёҳӣ, инчунин брендикунонии мавзеъҳои сайёҳӣ, рушд додани самтҳои афзалиятноки сайёҳӣ, аз ҷумла сайёҳии табобатӣ, солимгардонӣ, кӯҳнавардӣ, ҷалби бештари сармоя ба рушди инфрасохтори сайёҳӣ ва ҳамзамон дар самти зиёд намудани яъне шумораи давлатҳо вобаста ба таври сода карда шуда дастарс намудани раводиди Тоҷикистон низ чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар заминаи имтиёзҳои пешниҳоднамудаи ҳукумати мамлакат ва дар доираи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ якҷо бо вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорон ва сокинони сарбаланди ҷумҳурӣ ҷиҳати бунёди инфрасохтори сайёҳӣ, омода намудани кадрҳои сайёҳии экологию табобатӣ ва кӯҳнавардӣ, зиёд намудани номгӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ, боло бурдани мавқеи байналмилалии ватанамон дар радавандии ҷаҳонӣ ва ташаккули бренди миллии сайёҳӣ чораҳои
راهکارهای عملی اندیشیده می شود. با همین بینندگان عزیز، نشر نوبتی برنامه استراتژی به پایان می رسد. با امید سلامتی و روزگاری رنگین شما تا برنامه‌های آینده، خیر.